салом алейкум мухлисони беҳтарини дунё. Шумо қарор доред дар канали Барса ТГ. имрӯз гап мезанем дар бозии шабина ки Барселона Леганесро дар майдони худ қабул мекунад. имшаб соати 22:00 ба вақти Москва сар мешавад. имрӯз мехоҳам дар бораи ин бозӣ ва якчанд саволои шумо ҷавоб гардонам. баъзе одамое ки надаромаданд пешакӣ салом мегӯм, нав эфир кардем, не ки чат нависта намешид, камтар хатогӣ шид. барои одамое ки пеш медуроянд ва и сахранӣ мешавад, прямой эфир сахранӣ мешавад. барои одамое ки агар успеҳ накарданд будуроянд ба вақти холишон да тамошо кунанд. Салом алейкум ба ҳаматон. Салом алейкум я бори дигар. хотиррасон мекунам бародарон ки видеои мо бо ёрии Адин Эксперт мебарад. илтимос дар ссилка комментария буда дар омада моро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. акнун мегзарем ба саволои шумо. агар ягон савол бошад ё ки дар бораи бозӣ сразу гап занем, бозида кӣ медарояд, кӣ намедарояд. ҳозир як состави асосӣ баромадагӣ нест. не ки буд якчанд намуди составҳо буданд ки кира бояд Барселона будурорад. мешавад Шигр Раҳмат. шумо чӣ хабар доред ҳаматон? созе шеф ман фаҳмидам мегӯям Фатира 150,000 евро мефурӯшад. Насимҷон Алиев. дар бораи Фати гап мезанам бародаро. хабари дурустай фаҳмидӣ. ира Мундо Депортиво хабар додагия. боз пешакӣ видео карда будам, дусе видео пеш буд. гуфта будам ки 100 миллион да пешниҳод карда буд агент Жорҷ Мендеш барои Манчестер Юнайтед. ҳозир бошад 150 миллион евро пешниҳод кард. ихе бигирем дар шартномаи Фати тавонпулияш 170 миллион евро навиштагӣ шуда. лекин Барселона и вариантам рад кард. гуфти гапо и вариантам рад кард. бо беғарза Манчестер Юнайтед ба Фати Монако, Ницца, Ньюкасл, Боруссия Дортмунд ҳамеҳо ҳавасманданд. барои ҳамин ҳозираш дар Барселона хоҳиши фурӯхтани ин бозингарро надорад, барое ки оянда мегӯям. ака гӯш кун, Нелсон Самеду командаш иваз мекарда куҷо мераваду? Нелсон Самеду бародар хоҳиши гузаштан ба Манчестер Ситиро дорад ва мехоҳад бо Гвардиола ҳамкорӣ кунад. барои ҳамин ҳозираш да Барселона барои ҳамун прави защитников диста ки ҷоямро иваз намояд. ака ҳозираш да и ҳамаш хабар овузаҳоай. ака мо ба ссилкаи Барса чӣ медурем намеша мега хеле ссилка нест 6 нафар инфаҳмонен. бародар агар шумо дар Тоҷикистон бошед ба VPN дурем, барое ки ман медурам кор мекунад ссилка хати. ака ҳамин Суарес кадом тайм медароранд? Суарес ӯ бозӣ чихе бигум баъди травма бозӣ накардагӣ 4 моҳ ки бозӣ накарда боша баъди травма хата дига хис мекунӣ. барои ин Брейтвида даровардам. ин бозӣ акози маълум нест медороранд вали бозӣ намедоранд ки дар портали sports.su вариантҳои состави Барселонаро пафта буданд. гуфтанд ки се вариант пафта буданд, бояд дошта бошем. дар бозии пешина ман вариантҳоро пафтам, хеле вариантҳо пафтам. мухлисо бисёр интихоб карданд ки дар хати ҳамла Суарес бидурояд, Суарес, Гризман ва Месси. Брейтфилд набуд дар хати нимҳимоя бошад, Артур, Де Йонг ва Бускетс. дар ҷои леви защитник Фирпора гуфтам бидурояд, Лангле да уҷа медурояд. ба ҷои Лангле гуфтан Араухо бидурояд, бозӣ хуб нишон дод. баъд Пике буда, баъд Серхио Роберто. барои ҳамин брат ҳамин Неймар бармегарда ё не? дар бораи Неймар нав ман дар чӣ видео кардам, дар 11 бозингар нав партофтум. гуфтум успеҳ кунам прямой эфир пеша ҳақиқатӣ ба чой оча гуфти гапо чақчақ кунем пеша бозӣ мисли ҳар вақта гуфтум ака дар гапам бистум. дар бораи Неймар спортивни директори варзиши ПСЖ гуфт ки ин сол Неймар қатъи Мбаппе ягон ҷо намераванд ва хоҳиш доранд ки бо онҳо шартномаашро дароз кунад. ира спортивни директор гуфтагиай, официально эълон кардагиай. ҳозираша то трансфер бозиҳо тамом нашад. дар бораи трансфер Неймар ман ягон гап намезанам. бисёриҳо гуфтанд ки дар борааш то официально ягон хабар наборад гап назан. барои бахшиш бародари азиз. Серхио Роберто чиба главный состав Ҷона Метьян барои прави защитника гирифтан. имрӯз интервюи Сетьена хондум. Сетьен гуфт ки ман ба ягон бозингари Барселона ҳуқуқи даромадан ҳамеша дар состави асосӣ намедиҳам. ҳар бояд арзандаи ҳамон боша. барои ҳамин мумкин ҳозираш дар хай Серхио Роберто арзанда нест. Самеду конкурента рақобата бридест. хай хелам бигирам рақобата бридест. агар Ракитич
ё ки ай позашта ягон кас бирова мумкин дар хатти ниҳоятгар Сетен ура истифода ба Серхио Роберторо ҳозирашта дар правый защитник ман худман мегӯям ки Самеду сахтай. Бисёре ба ман розӣ мешавад. Ака Мартин бозӣ мекунад ё не? Ба фикри шумо чанд гол мезанад? Мартин Брейтвен палибон бозӣ мекунад ки командаи пешинаш қати бозӣ мекунад. Шумо ки медонед ай Леганес омадагӣ ба Барселона бо нархи 18 миллион евро. Чӣ хел ки худаш интервю дода буд, журналистон пурсида буданд Брейтвета ки агар ту дар бозии Леганес гол бизанӣ голта ҷашн мегирӣ? Баъд Брейтвет ҷавоб дод ки конечно ҷашн мегирам, барои ман асосаш он ки Барселона ғолиб барояд. Дидӣ то чанде чизе дорад ки стресс дорад ки хича фақат дар Барселона доист, даже фикр намекунад ки командаи пешинаша командаи пешина нест. Барои ҳамин чиз ман дар Брейтвет маъқулай хича полностью ба Барселона медиҳам. Ака клубҳо чанд сола то чанд солара қабул мекунанд? Кадом клубо? Клубҳо ҳар хеле бародаро. Яхе клуб ҳастае ки детский чӣ дорад, команда дорад, яхеш надорад. Брат, Барселона бо Наполи дар кадом майдон бозӣ мекунанд? Ҳамин хабара саволи хуб додӣ бародар. Ҳамин хабара гуфтанитон будам. Гуфтаистанд ки дар як шаҳри Турсия гуфтанд, дар як шаҳри Турсия мегзарад, дар Барселона намегзарад. Ҳамин хабар буд, официально буромада буд. Алба чиба имшаб бозӣ намекунад? Имшаб бозӣ мекунад, алба ман нагуфтам бозӣ намекунад. Ман шуморо гуфтам ки состави ҳамхалира бисёр мухлисо интихоб карданд ки ба ҷои Алба Фирпо равдорад. Не ки Алба бозӣ печи у дафъа дар ништяк бозӣ кард, ман бозӣ маъқул шид, як асист, як гол. Ака чӣ хеле ки бугум дар бозии аввали якум сезон саршиданда бозиш ман маъқул набуд. Ба Албара вақте ки дар бозии ҷавобӣ бо Ливерпул 4-0 дар Энфилд ду хатоги ай пишти ҳамун шуд, ман гуфтам ки всё Албара вақташ гузашт, дар хеле бозӣ хатогӣ кунад. Правый защитники Барселона асосиш, правый защитники сборни Испания, ҳар кас хатогӣ мекунад. Гуфт гапо. Соати чанд бозӣ? Соати 22:00 ба вақти Москва. Ман ки дар Хабаровском бародарон соати 6 саҳар сар мешавам. Агарам саҳар бо бихезам бо чикнамоз дамоз соат 23:42. Мегам финали Лига Чемпионҳо дар Питер мешавад. Бале бародар, дар Питер мешавад. Дар мояс киридам Алаба несиграет навиштааст. Алба дисквалификация дорад барои ҳо бародар. Айдма буромадаё. Бозӣ ҳамеша бозӣ мекунад. Салом Лига Чемпионҳо кай сар мешавад? Лига Чемпионҳо моҳи август сар мешавад бародарон. Брат, дар бораи Тодибо гапзан бармегардад. Тодибора спортивни директори Шалке гуфт ки арендаша намехарад, барои ҳамин то июна бояд ба Барселона барбигардад. Ояндаш чӣ гап мешавад Тодибора? Ҳоло маълум нестай. Ин маълумиш у вақт мешавад ки агар Умтити дастара тарк кунад, ягон защитник дастара тарк кунад. Ака меган Барса бо Наполи дар шаҳри Лиссабон бозӣ мекунад. Шаҳри Лиссабон дар Португалия, Лиссабон бозӣ мекунад. Росте бародар. Бозӣ соат чанд дар вақти Москва? 22:00 ба вақти Москва. Салом алейкум брат. Лаутаро Мартинес чӣ шуд? Лаутаро Мартинес то ҳол намехоҳад шартномаша бо Барселона бо Интер дароз кунад. Барои ҳамин хоҳиши гузаштан ба Барселона дорад. Не ки Барселона ҳозираш да мани гуфти гапо нестай. Барои манира ёфтан ягон футболбоз бояд фурӯша. Бисёрҳо савол доранд ки барои чӣ дар бозие ки 4-0 бирдеста буд Барселона бозингарони академияро истифода набурд. Рики Пучо, Калядо ва дигару дигар. Мончу нападаиши. Ман шуморо ҷавоб метавонам бародар. Барое ки Ракитишро даровардану дигар бозингароро даровардан, барое ки трансфер қариб омадааста ё бояд дар физически формашон боша, хичона нишон диҳанд то ин ки нархшон бихеза. Барои ҳамин Барселона ҳозирашда ва ки Кристианам истифода набурдааст ҳамин бозингароро. Агар не 4-0 ҳама медонад 4-0 5 замена дар ҳар як бозӣ. Ки будроя истифодашон бурдан бигиранд. Не ки Кике Сетен медонад ки ай тарафи роҳбарият қарор омадагае ки ҳамвора истифода баранд ки нархошон бихеза. Барои ҳамин Ракитиша фурӯхтанӣ ва дигарро. Усмон Дембеле кай бармегардад ай травма? Ҳоло маълум нест Усмон Дембеле кай бармегардад бародар. Усмон Дембеле дар ҷои будагиш травма мегирад. Состави имшабара чӣ хеле мешавад? Состави имшаба оли официалниш набуромада бародар. 1 соат пеш ай бозӣ мебурад. Барои ҳамин соати оли баъди 5 соат пас состави асосиш мебурад.
брат Дембеле чора Каутиньо Ливерпул меояд. Дар бораи Каутиньо дар канали 11 бозингарам кардем ки дар инҷа ба шумо мегӯям бисёриё. Каутиньо мехоҳад ба Ливерпул барбигардад. Бозам хеле хабар буд ки Каутиньо ба Юрген Клоп занг зада ки мехоҳад ба Ливерпул барбигарда. Омода аст ки 30% аз шартномааш 30% маошаш даст бикашад то ин ки дар Ливерпул бозӣ кунад. Ҳозир аст дар хапа як не ки Ливерпул дар кор нест. ӯ айни ҳол ба ҷое ки боз мекунад. ӯ вақтш дар ситораи Ливерпул буд. ҳозир дар Ливерпул ҳар як ситораи дигар. Рики Пуч чанд сола бошад? Рики Пуч 18 сола. Дембеле мерава Айбарс. Дембеле Айбарс. Дембелеро фурӯхтани Барселона бародар. Суарес не ки соз бозӣ кард. Хай баъди травма баромадан Суарес ҳама вақт ҳамин Брейтфеда мара барои чӣ мақулае ки ранги Суарес ҳама вақт Зашиникора дар неудобни ситуация мемона. Зашиникора медона чи фақат медава ҷаҳиш дора ай пиши Зашинико медора. Суарес мара ҳама вақт маъқул буд. Аки оз бод баъди травма баргаштаги оз оҳиста ба формаи беҳтарини худаш бармегарда. Ақаллан як соли дига бозӣ кунад Лига Чемпионро бигира ба Суарес ҳам сарам бутен мешавад. Чӣ фикр дорӣ? Ака ама ба Личкои Реал заёб кардан. Дизлайк монда ответи сахт бите. Ма дар ба Личкои Реал ягон гап надорам бародар. Ман ҳамаи ба Личкоро эҳтиром мекунам. Кадомеш дизлайк монда мегирам. Ман ба ягонташ кордор нестам. И канал барои мухлисои Барселона, барои ман қати мухлисои Барселона фақат чақчақ мекунам. Чизои мухлисои Реал отдельно канал доранд. Ака чаро дар Реал тиҷи эфир нест? Шумо ин савола дар майдон тиҷи бинависен. Майдон тиҷи бинависен мегатон. Майдон тиҷиро ман рӯз савол додам дар бораи ҳамин дудари хидмат хай саволш додам. Гуфтам ки чӣ бад мухлисо мегӯяд ки прямо эфир намекунед дар Реал тиҷи. Бисёр мухлисо хоҳиши суҳбат карданро дорад. Охир мегӯяд ки ман хидмат кам нишон медиҳам ва намедонам дар бораи чӣ қадчон гап занам. Гуфтам ки букша хичон савол метавад тақис уже рафтан мегирад. Ба наздикӣ насиб бошад мухлисои Реал дар оҷам прямо эфир мешавад. Ояндаи Пуч Айфати да зура фикри шумо. Гап дар яке ки Пуч идоракунии туп да хуб пасои хуб дорад. Не ки физически харобаки аст дар центри майдон дар бисёр чӣ бигӯм рақибое ки бозӣ мекунад бар зидам ё ай даст медиҳад ҳамун тупора ё ки вақте ки калазанӣ ё ки чӣ қадш пастакай. И хеле бозингаро дар мобайни майдон хай ред кан агар физически соз шавад Пуч ояндаи хуб дорад. Ака конкретно ҳамин Неймар меояд Барселона не безор шудем ай ҳамин Неймар хабарош. Ҳама безор шудага бародар Фирдавс Сулаймонов ҳама безор шуда дар бораи Неймар. Барои ҳамин дар бораи Неймар шумо як бор дига мегӯям ки Неймар мехоҳад барбигардад. Не ки ПСЖ-ро оли намемонад. Барое ки ПСЖ 170 миллион евро гуфтестай Барселона он қадар пул гуфтанӣ надорад. Барои ҳамин бозингароша пешкаш дорад ПСЖ отказ кардистай. Барои ҳамин то официали набурояд хабар ман дар бораи Неймар ягон гап намезанам. Бисёриам гуфтанд ки гуфти худат заибат кардиам. Ака дар бораи командаҳои Тоҷикистон як видео кунед. Азамҷон Боумадов номаш чия? Номи бародари ма майдон тиҷи Инстаграм набудро бинавис. Дар бораи командаҳои Тоҷикистон видео кунед. Насиб боша бародаро Тоҷикистонро ҳаким ҳозираши самолетон маҳкама биранд дар оҷа фикр нақшаҳо бисёра дар бораи командаҳои Тоҷикистон суҳбат мегузарам. Қати любой кас ҳоли планҳо бисёра барои ҳамин ҳозираша дар ғарибием уқа шанс надорам. Ки тарафдори он ки Каутиньо дар Барса мона плюс буҷиқа касе ба ӯ боварӣ надорад минус буҷиқа. Ку бинем статистикара. Хай коин бародар Муборис Шарифа саволше ҷавоб гардонед. Ки мехоҳад Каутиньо дар Барселона беста плюс мона. Ки намехоҳад минус мона. Ку мебинем чанд касе. Тринкау кай барс намеяд. Кай ки чемпионати Португалия бародар ба анҷом раса. Чанд тури дига монда ба наздикӣ моҳои июлда бармегардад Тринкау. Ягон кас бошад ки дар бораи Премер Лигаи Англия як видео мекард. Дар бораи Премер Лигаи Англия шумо да чӣ лозима бародар? Тринкау кай барс намеяд. Ман ҷавоб додам дар бораи Тринкау. Азамҷон Боумадов матра ҷавоб дод номаш чия гуфти майдон тиҷи бинавис будро. Бисёр буда бародаро ки Каутиньо манам листна манам хидмат мехӯрам мефурад ки Каутиньо беста нисбат ба Дембеле ва дигар. Не ки гуфти гапо ситуация намемона. Шарои маоши баланд, состави калон
ҳами Гризман дар кор нест. Гризман дар коре ки мега дар кор нест. Кори Гризман мекуна ягон нападаиш накардест. Кадом нападаиш айде ки фақат ба зашта мегарда, заштаро ёрдам мекуна, ҳамладам ёрдам мекуна. Ман ягон ора дидам ки Месси қафо бигарда ё Суарес қафо бигарда ёрдам мекуна заштника. Гризман ҳамиқа меҳнат мекуна. Шумо просто бозии Гризманро надидест. Шуморо фақат мефаҳмед ки Гризман гол бизана ки чӣ кори ӯ дар майдон мекуна ку шумо аҳамият наметинед чихел қафо мегарда зашта, чихел ёрдам мекуна. Ҳамаи ба назар мераса. Терштегена мефурӯшанд ака, Терштегена намефурӯшанд. Терштегена намефурӯшанд, бо ӯ шартномаша дароз мекунанд ба наздикӣ. Барселона Кулибалиро харидан буд аз Наполи. Чӣ оли дар бораи Кулибали нархи бисёр мегӯяд дар зашини 29-сола 100 миллион евро ки метия бародар. Роста меган Абидал мурда, астағфируллоҳ. Не бародар, хеле гапо нагӯ, бародари мусулмон, Абидал мусулмон. Ака Суарез аввал бозӣ мекуна ё ки не замина. Ман состави асосиро бародар намедонам бозӣ мекуна ки ба фикрам бозӣ мекуна аввал. Шоли состави асосӣ ки мебурояд дар бозӣ барзии лига нест, баъди 5 соат мебурояд. Ана Мартинес 50% Каутиньо нест фикри шумо. Охи ё ҳар хел рол бозӣ мекуна Азизов Акбар. Каутиньо и плеймейкер, и Каутиньо шанс месозад ба ҳамлагаро. И ки боша ҳамлагара фақат тупа метиш гол мезана. Завершител меган ира. Гризман асоса Пике тамбалай. Лига чемпионо кай бармегарда? Моҳи август бародаро. Ана братан Гризман хуйня Месси Каролҷон боша. Гризмана шумо бовар кунед бисёрешон намедонам ака чихел шумо чихел мухлиси Барселона ё ки мухлиси Месси. Гризман кори Гризман мекуна, ягон ҳамлагари Барселона намекуна. Ман шуморо бо мекунам. Як бор шумо бишинед бозии Гризманро тамошо кунед дар он майдон чӣ кор мекуна Гризман. Баъд мегӯянд ки на самом деле Гризман бисёр бад ёрдам метиҳад. Умтити мерава Айбарс, Умтити мерава Айбарс. Умтити маълум нест фурӯхтанияш не ки худаш отказ дорад. Каутиньо кай ба Барса меяд? 3 июн арендаш иҷораш дар чӣ тамом мешавад? Агар продлитш накунанд ба Барселона бармегардад. Дар бораи позитсияи Гризман дар Барселона чӣ фикр дорад? Ба фикри ӯ худаш намедонам. Позитсияш на чисти нападаиша, на вингера. Барселона апези атакуши ползашини кай хеле дар футбол ира десятка мегӯянд. Дар центри майдон нестар, камтар болотар ай ползашита. Ана мо ҷош неки дар онҷа Месси бисёр бозӣ мекунад. Барои ҳамин ӯра истифода бурда натавонистестам. Ҳамин дар сборни Германия ҳам Дибала ҳам ҷош ҳамунҷа дар онҷа хича ҳис мекунад дар центри десятка. Не ки дар сборни ки Месси дар онҷа бозӣ мекунад, Дибала дар шанс нест. Барои ҳамин ака раҳмат савол ҷавоб додӣ. Шотама мегӯм 4-2 инамихе. Кади Пике ягон зашининг нест дар Барса. Пике ака солаш рафтест брава дар коди мудом. Абача абур ҳала астағфир. Ассалому алайкум акасози барои чи ай маоши коргардони менеҷерон неву махсус аз маоши футболбозон медоранд? Барое ки маоши футболбозон мегирад, ӯ коргарони менеҷер дар умршонуқа маош намегирад. Барои ҳамин бозингари Ливеркузен ҳамун ҷавониш меояд ё не? Бозингари Ливеркузен ҳавасманда Кая Хаверца гуфтеси дар бораи Кая Хаверц. Ӯ 20 солаи ӯра ҳама ҳавасманда 5-6 клуб то ПСЖ, то Манчестер Сити, то Ливерпул, Челси, Реал Мадрид, Барселона ҳама ҳавасманда. Не ки Кая Хаверц Баварияро отказ кард, гуфт ки мехоҳад ки хича дар дигар чемпионат бисанҷад. Ин маънои он дорад ки ҳамаи клубҳое ки ҳозир ман номбар кардам, ҳамаи мо шанс дорад бо Кая Хаверц шартнома бандад. Бозингари Самеду чӣ шид? Самеду чӣ нашид? Самеду шумо ки ана таърихша нафаҳмидем барои чи ӯ дафъ дар аввали бозӣ надорамад, барое ки дераждени ҷураш рафта буд. Дар онҷа 20 одам бемаска буданд. Ла Лига ба сурат рафтанд дар Инстаграм, Ла Лига ва дигар федератсия дидан наказаниаш доданд. Бояд наказаниаша ба наздикӣ бироранд чанд суме ки барои ҳамин баъд рафт айсар коронавирус спорид туда-суда. Барои ҳамин штаби тренерӣ ӯра ҷазо доданд ки якум бозида надорам. Хай на самом деле охи чӣ дар кораем хеле коро. Брат имсол Барселона Лига чемпионо мегирад ё не? Ира худо медонад бардор пешгӯӣ гуфтан мумкин нест. Не ки ба ин бозиҳое ки нишон бити агар як ду бозиша тамошо кунем оянда ба насиб боша фикр ақидаам мегем. Баъди карантин ҳозираш қин гуфтанда. Кансело чӣ шид ака?
дар бораи Кансело бародар Барселона Манчестер Сити гуфт ки мехоҳад бо Самедо Алиш кунад, лекин ҳозираш дар гуфтугузор манъ шудагия, барои ки дар ҷо агентҳо ҳама рол бозӣ мекунанд. Кай кишид хабар мегӯм. Раҳмат ака, салом иншастионол Кансело. Охирон савол бародарон, ба ҳамин тамош мекунем. Шоти имрӯза чанд мешавад? Просто фикри худтонро бинависед ки ман бинам фикри кадоми дуруст мебирояд. Ба ҳамин тамом. Ба фикри ман Барселона мебирояд. Дар хонаи худаш Барселона хай гол кам сар метавонад. Мумкин я бибура 5-0 шоти дӯстдоштаи Барселона 5-0. Я дита Месси мезанад, бо Брейтвейт я тага будуранаша бизанад дар охири бозӣ Суарес. Ба Гризман як гол мезанад. Гризман як гол мезанад ирӯз. Ман ба Гризман боварӣ дорам. 5-0 шоти дӯстдошташа. Так что бародаро, боқӣ дар амони худо. Пага видео насиб бошад, 2 видео мебарорам иншоалло. Фақат шумо дастгирӣ кунед мора. Дар ссилка комментария буда дар омада моро дастгирӣ кунед. Пага 2 видео иншоалло мебарам. Баъди бозӣ шаҳри бозия мегумтонад. Ту даст доранги ҳама вақта ки чихе боз кард, ки чихе боз накард. Будура ҳама каса бозия тамошо кунед. Ана чӣ гуфтане бидом? Боқӣ дар амони худо. Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТЖ дастгирӣ кунед. Хай.